Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар минтақаи саноатии шаҳри Бохтар ба фаъолияти корхонаи истеҳсоли дучарха ва ҷуробофии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Сомони Расул оғоз бахшиданд. Корхонаи мазкур аз тарафи соҳибкори ватанӣ Расул Соҳибназаров ба истиқболи сазовори 30-солагии истиқлоли давлатӣ бунёд гардидааст, ки бо таъсиси он 30 нафар мутахассиси маҳаллӣ ба кор таъмин шуданд. Ба таъкиди мутахассисон, барои истеҳсоли дучарха аввалан қисмҳои эҳтиётӣ, ки асосан аз маҳсулоти оҳанин иборат аст, омода карда мешавад. Ҷараёни сохтани аксар қисмҳои дучарха бо истифода аз кафшери газию барқӣ анҷом ёфта, мутахассисони касбӣ онро бо сифати баланд иҷро менамоянд ва аксари амалиёт дар ҷараёни истеҳсолот дастӣ сурат мегирад. Дар корхона барои сохтани қисмҳои дучарха дастгоҳу таҷҳизоти зарурӣ насб гардидааст. Ба гуфтаи мутахассисон, чанде аз қисмҳои эҳтиётии дучархаҳо аз хориҷи кишвар ворид карда мешаванд. Баъд аз оне ки пешвои миллат дар паёмашон саноаткунонии босуръатро ҳамчун ҳадафи чоруми миллӣ эълон намуданд, дар партави ин сиёсатҳо оилаи мо низ тасмим гирифтем як корхонаи истеҳсолие таъсис диҳем, ки маҳсулоти он воридотивасткунанда бошад ва барои расидан ба ин мақсадҳо барои мо мусоидат намуданд, ки мо ҳамин корхона таъсис диҳем. Иқтидори истеҳсолии корхонаи мо 10 000 дучархаҳои андозаҳои гуногунро ташкил медиҳад ва ба ғайр аз истеҳсол, бастубанд ва фурӯши дучархаҳо, ҳамчунин фурӯши қисмҳои алоҳидаи дучархаҳо низ дар корхонаи мо ба роҳ монда шудааст. Дар корхонаи мо қисмҳои асосии дучархаҳо истеҳсол карда мешаванд, ки ҳиссаи онҳо дар омода намудани дучархаҳо бештар аз 50%-ро ташкил медиҳад ва қисмҳои дигари дучарха, махсусан қисмҳои резинӣ ва дигар қисмҳои хурди дучархаро мо аз Ҷумҳурии Мардумии Чин ворид менамоем. Яке аз хусусиятҳои асосии маҳсулоти мо дар ин аст, ки агар мушоҳида карда бошед, ҳамин гуна дучархаҳоеро, ки мо истеҳсол мекунем, пеш аз ин аз дигар мамлакатҳо ба ҷумҳурии мо ворид мешуданд ва арзиши онҳо ба ҳисоби миёна дар мамлакат бештар аз 900 сомониро ташкил медод ва баъди таъсис додани ҳамин корхона арзиши бозории онҳоро мо аз 900 сомонӣ то 600 сомон поён овардем, ки ба талабот ба маҳсулоти истеҳсолкардаи мо дар бозор хеле зиёд шуд. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ҷараёни истеҳсоли дучархаҳои ҳаҷму андозаҳои гуногун дар ин корхонаи навбунёд аз наздик шинос шуда, ба сифати кор ва заҳмати кормандон баҳои баланд доданд. Иттилоъ дода шуд, ки айни замон дар корхона истеҳсоли беш аз 10 намуд дучарха бо шаклу андозаҳои гуногун ба роҳ монда шудааст ва имкон аст, ки дар як моҳ 1000 адад дучарха истеҳсол гардад. Бо дар назардошти он ки солҳои охир талаботи аҳолӣ ба дучарха бештар шудааст, масъулони корхона маҳсулотро бо сифати баланд истеҳсол намуда, ба мизоҷон пешниҳод менамоянд. Дучархаҳои истеҳсолкардаи ин корхона ҳамчун маҳсулоти ивазкунандаи воридот ба шумор рафта, бо нархҳои дастрас пешниҳоди харидорон мегардад. Яке аз сабабҳои асосии ҳавасмандшавии мо барои таъсис додани ҳамин корхона ин сиёсати пешгирифтаи пешвои муаззами миллат мебошад, ки ҳамаҷониба соҳибкорӣ дастгирӣ ёфт ва мо низ аз ин дастгириҳо ҳавасманд шуда тонистем, ки як зарраам бошад, ҳиссаи худро дар саноаткунонии мамлакат гузорем ва барои ин мо пеш аз ҳама аз пешвои миллат ва ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон изҳори миннатдории худро баён менамоем. Дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Сомони Расул дар баробари истеҳсоли дучарха дар сехи алоҳида истеҳсоли ҷуроб низ ба роҳ монда шудааст. Дар коргоҳи мазкур 20 адад дастгоҳи бофандагии истеҳсоли Чехия ва Кореяи Ҷанубӣ насб гардидааст. Иқтидори истеҳсолии коргоҳ то 100 000 ҷуфт ҷуроб дар як моҳ мебошад. Айни замон дар коргоҳи мазкур 10 нафар сокини маҳаллӣ, ки аксарашон занону бонувон мебошанд, ба кор ҷалб гардиданд. Маҳсулоти хом ба коргоҳ аз корхонаҳои ресандагии мамлакат дастрас карда шуда, риштаи ранга то марҳилаи ниҳоӣ коркард мегардад, ки дар натиҷа ҷуробҳои пахтагини босифат истеҳсол мешавад. Ҳоло ҷуробҳои истеҳсолнамудаи ин корхона ба бозору марказҳои савдои вилояти Хатлон ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ пешниҳод шуда, харидорони худро дорад. Масъулони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Сомони Расул нақша доранд, ки иқтидори истеҳсолии дучарха ва ҷуробро афзоиш дода, дар баробари таъмини талаботи сокинони мамлакат содироти маҳсулоти ватаниро ба хориҷи кишвар низ ба роҳ монанд.